бар асари сӯхтори бозори фаровон дар шаҳри бохтар 9 нафар зарар диданд ва ҳолати яке аз захмиён хеле вазнин арзёбӣ карда мешавад. маҳмад Сафаров сокини шаҳри бохтар буда бар асари сӯхтор саломатиаш сахт осеб дидааст. ба гуфти табибон 90% бадани ин мард сӯхта ҳолаташ хеле вазнин мебошад. сӯхтор дар бозори фаровони Қурғонтеппа шаби 1 июн тахминан соатҳои 22 сар зада қисми зиёди ин бозори калон ба коми оташ рафтааст. мошинҳои оташнишонӣ аз дигар ноҳияҳои вилояти Хатлон низ барои хомӯш кардани алангаи оташ ба шаҳри Бохтар оварда шуданд. вале бо ин ҳама талош танҳо соатҳои 3 шаб сӯхторхомӯшкунандагон тавонистанд сӯхторро хомӯш намоянд. ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди фаровон Қурғонтеппа яке аз калонтарин бозорҳои шаҳри Бохтар буда фурӯшандагони зиёд дорад. аз оташ гирифтани ин бозор соҳибкорон зарари бисёр диданд. то ҳол дар бораи талафоти ҷонӣ бар асари сӯхтори бозори фаровони Қурғонтеппа ба қайд гирифта нашудааст, вале чанд нафар бо ҷароҳатҳои гуногун дар беморхонаи вилоятии клиникӣ ба номи Бурӣ Воҳидови шаҳри Бохтар бистарӣ карда шудаанд. тавре ки Хушнуд Баҳодуров сардухтори беморхонаи вилоятии клиникӣ ба номи Бурӣ Воҳидови шаҳри Бохтар қайд кардааст, дирӯз 9 нафарро бо ҷароҳат ба фишорбаландӣ ба беморхона оварданд. 8 нафарро баъди муолиҷа ва мӯътадил гаштани вазъи саломатишон рухсат кардем, вале ҳолати як нафар сокини шаҳри Бохтар Маҳмад Сафаров вазнин аст. 90% баданаш сӯхта аст. ӯро аввал ба беморхонаи шаҳри Бохтар мебаранд. аз сабаби сӯхтани қисми зиёди баданаш ва доштани ҳолати вазнин баъд ба беморхонаи мо интиқол дода шуд. ҳоло дар шуъбаи эҳё бистарӣ аст ва таҳти назорати табибон қарор дорад. айни ҳол комиссияи махсус барои муайян кардани сабабҳои сӯхтор дар ҷои ҳодиса кор карда истодааст.